ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро ҳама вақт дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед. Ай ҳама беҳтараш бовар карда билет мехарем. Ай ҳаматон миннатдорум, чун ҳама вақта номерҳои билет ҳаминҷода мемонам ки ай соати 8 саҳар то 11 шаб метавонед телефон кунед, пурсед ки ҷое ба ки ҷое боша ва ба дили пур метавонед билетотона бигиред. дар ин видео дар кадом масъала шумо дар маълумот расонданӣ будем, яке ки меган гражданинора гардондаст, яке комментари ҳамин савол пуршидаги ва номерҳодам телефон мекунам, фақат ҳамин савола мепурсам, бигем хато намекунем. дар ҳамин масъала маълумот расонданӣ будам ва баъдан Мадина нарх навои билета шумо да мерасонад ки билет ай тарафи Россия ба Тоҷикистон беҳад арзон шудагие ки кулоб бохтар то 6-6.5 ҳазор рублам гирифтем. Ва як бор дига бо мегӯям, нафарҳое ки телефон мекунед, мисол пагаҳра мепурсед ё ки числоиро мепурсед, қиматаи хато нафаҳмед. Мисол телефон кардем, бигем моҳи январ ё ки моҳи феврал ай ҳама арзонуш кадом число ай, иншааллоҳ мегам ва ай тарафи Тоҷикистон омадан беҳад қимат ки то 30-33 ҳазор рублам харидестиам. хоб дар бораи гражданино маълумот мерасонам. агар як дақиқа стоп кунед, подписаться ва лайка биҷиқем, мо дар дастгирӣ беҳтарин мешава. ай ҳаматон миннатдор мешем. аввалан чӣ гуфтанем, мақсад дар шабакаҳои интернетӣ, дар сайтҳои ютуб видеоро худмонам тамошо кардем ки гражданинора гардондастиям. худам чӣ гуфтанем ки ҳар рӯза пассажир дорем, бигем гражданин Тоҷикистонам, гражданин Россияам, двойной гражданинорам бигем билет дорам. то ҳозира ягон нафарша нагардондиям. худмонам телефон мекунам, мегам бародарҷон гражданинем, билет бигирем. бале мегем бародарҷон билетона бигирен, агар ки гардондан ягон проблема шаванд, компаниҳое ки вазурат надоранд, мо мегем ай худмон вазурат мекунем. барое ки гражданина ягон ташаввули гардондагӣ нестанд, фақат нафарҳое ки поездка омадагишон нестанд. мақсад нафарҳое ки поездка омадагишон нестанд, беташвиш ба дили пур рафта омадан гирем. мақсад авиакассаҳои шинос монам ҳамин саҳар бигем телефон карда ин масъалада пурсидастем ки мегам ва ёрам ки мо дорем ягон таша нагардондан. мисол аэропорт дамадед ва дар фаруха пурсидем, меган ягон каса гардондагӣ нестанд. дар ин масъала беташвиш. поездкадорода ҳечи гуфта наметавонам, мумкина гардонам, мумкина қапан ё ки дигару дигараш, вале нафарҳое ки гражданинан ё ки двойной гражданство доранд, бигем поездкашон омадагӣ нест, ягон нафара гардондагӣ нестанд. хоб, дина як пассажир доштам ки ваям бигем дар ҳамин ютуб дидай, то регистратсия гузаштана, то таможнира гузаштана, як бигем 10 бор қариб телефон кард, баъд самолёта шиш, дилаш пур шид. хоб, ҳамира мехостам шумо дар расонам. боқӣ паноҳи Аллоҳ. Мадина нархҳои билетам мерасона бошед. Assalamu alaikum hammalarga shukr qilib در این ویدیو می‌خواستم نمونه ماه ینور برای باشکوه برسانم. ماه ینور مسکو دوشنبه از 10,500 تا 14,500 روبل. دوشنبه مسکو از 32,000 روبل تا 34,000 روبل. ماهی فوریه از مسکو دوشنبه از 11,500 تا 12,000 روبل. دوشنبه مسکو از 23,000 روبل تا 33,000 روبل. ماهی ینور مسکو از 6,000 روبل 500 تا 11,000 روبل. کوبا مسکو از 24,500 روبل تا 27,000 روبل. ماهی فوریه مسکو از 9,000 روبل تا 12,000 روبل. کوبا مسکو از 21,000 روبل تا 25,500 روبل. ماهی ینور مسکو بختر از 6,500 روبل تا 11,000 روبل. بختر مسکو از 26,500 روبل تا 37,500 روبل. ماهی فوریه مسکو بختر از 8,000 روبل تا 13,500 روبل. بختر مسکو از 23,000 روبل تا 33,000 روبل. ماهی ینور مسکو خوجان از 11,500 روبل تا 14,000 روبل. ماهی فوریه مسکو خوجان از 11,500 روبل تا 13,000 روبل. خوجان مسکو از 17,500 روبل تا 20,500 روبل. هزار رحمت که پاکستان میکنه و کمتر نمیسن و دستگیر میکنه که در پناه اول باشن